Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардораи азиз, нафаре ки моро айни ҳол тамошо кардисен. Авиакасай Толибов имрӯз 10 июни соли 2025 бозам эфир сар додем. Нарх навора бардораи азиз дар программаи эфир гап мезанем, марамат бироен саволу ҷавоб мекунем. нависен аз куҷо ба куҷо шумо да билет дар корай, кадом рӯза дар корай, дар программаи эфир дида ба саволаи шумо ҷавоб мегардонем. Ногуфта намонад ки Авиакасай Толибов ба тамоми рӯи дунё, ба тамоми ҷо хулас билет ҳастай, электронни билет ҳастай. Бардораи азиз метавонед муроҷиат кунед. Инами номерои ки ҳозир дар рӯи экран дидесен номерои WhatsApp 5497 охираш WhatsApp дора. хуб бигирен, сахранид кунед ва истифода барен аз ҳамин хизматрасонӣ. баъди липар бардораи азиз метавонед ки муроҷиат кунед ва билет харидорӣ кунед. бардораи азиз, касе ки даромад, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ба хотири ҳам дастгирии каналмон як дона лайкотона бимонед. дастгирӣ мешавад барои эфиромон, барои каналмон дастгирӣ хуб мешавад. моро ҳам кӯшиш мекунем ҳар рӯз эфир сартем суҳбат кунем, аз нарх навои билет шуморо бохабар кунем. дина эфир сар дода будем, ина имрӯзам дар насиб буда эфир сар додем. бародарои азиз, бо ина саволу ҷавоб мекунем. марамат хеле ки ҳамада маълумай бардоро баъди ҳами ид нарх навои билет хеле арзон шудагиай. ай 30,000 35,000 буд нархи билет пеша ид, иди қурбон. ҳозир хеле арзон шудагиай. 21, 22, 23,000 амхе ай 21, 22,000 сар мешавад. Москва душанбе рафтан, Москва Кулоба мамхи, Москва Хуҷанда мамхи, ҳамаш арзон шудагиай. арзоне ки ай ҳами 20,000 болай, ай 20,000 ҳозир поён нест бардоро. ай 21,000, 22,000 амхеда тақрибан амхе меша. марамат бардорҷоно, саволоро нависен. инамҷа ҳозир эфирда мехонему ҷавоб мегардонем. баъд билетҳои поезд ҳам ҳастак, фақат дохили шаҳрҳои Россия. масалан нафаре ҳастак ки ай Москва Питер рафтаниай, ё метавонад самолёт бигира, поезд бигира, ё ки автобус бардоро. автобусам ҳаста, билетча дорем. чӣ хеле ки маъқулайтон арзонтар бошад, автобус мебинем, поезд мебинем. хулас чанд вариант ҳастай. автобус, поезд фақат дохили шаҳрҳои Россия. самолёт бошад ба любой давлат ҳастай, европарам ҳастай. масалан Узбекистон мерем, Қазоқистон мерем, ки ҷое ки мерем билетша дорем бардоро. хуш омаден нафарое ки дар омаден, лайк мондесен, ҳамада аз роҳмат. маромат кунем бардорҷоно, дастгирӣ кунем. хуб, Мухтор Ҷабборов, салому алейкум. нағз медодар. ва алейкум салом. раҳмат ака, шумо нағз. рӯзи 20 июн Жуковский душанбе. арзонаш чанд пул? ҳозир мебинем бардор.
20 июнда варианти ҳама арзонаш 21700 рубл мешавад. Акай Мухтор, ҳама арзонаш, ай дига арзон нест. Хулас ай қимат мешавад, арзон не. 20, 21, 22, 21700 рублей мешавад. خیلی نرخ نوی بلیت. саломат бошен акаи Мухтор, саломат бошен бародари азиз. бародаро марҳамат, саволоро нависен, бинем ҳозир дар прямой эфир ҳастем. 1 соат эфир сар додем ки нарх навои билета шумода гап занем. эфирмо камкам часпидеста, бародари азиз. Абубакр Билолиддин додар чӣ хеле соз меша раҳмат ака, шумо нақ соз хуш омаден. дастгирӣ кинен, як дона лайктона бигзорен. TJK, салом алейкум ака. Моҳи август билет чанд сум бошад? Вунукова Душанбе. Ва алейкум салом бародар. ҳозир мебинем. Так, ки нарафтем. Моҳи август. Так, моҳи август. вариант ҳам арзонаш 23300 мешад бародар. масалан моҳи август за касе ки гирифтанӣ бошад, бародаро метонен ай ҳозира бигирен. билетош баромадагиай ҳама числода ҳастай, арзонаш 23300. каседа ки ҳамин нархҳо маъқул бошад, метонен ҳамин 2 моҳ пешакӣ 3 моҳ пешакирам гирифтан гирен. ҳеҷ кор намекунад. Закия, ва алейкум салом. Апаҷон хуш омаден. Душанбе Вунукова ҳамин моҳ 30. Так, Душанбе Вунукова 30 июн. Так. 30 июнда 24400 рублей мешавад. Апаи Закия ҳамҷа бошен. ҳар рӯз эфир кинен додар.
мекунем ака Абубакр. Ҳамин дастгириҳо шавад бардору мо ҳамин эфир медуроем. Саволу ҷавоб мақсад тез шавад, шавқовар шавад эфир. Мо ҳар рӯз кӯшиш мекунем эфир бидуром, дастгириҳотон хуб шавад, лайкҳо бисёр шавад. Ҳар рӯз эфир сар метем, суҳбат мекунем, гап мезанем бардору. Шереметова бохтар чанд сум ака? Моҳи августда ҳоз мебинем. Як дақиқа. Так, моҳи августда ҳозир бародари азиз. Так, варианти Айҳам арзонаш прамой рейс. Шереметова бохтар ҳозира шуда 25800 рублай бародар. Моҳи августда. Баъд рейсҳои Шереметова бохтара бародари азиз, шояд ки бисёр нафар надонад чӣ кардагиям. Рейсҳоша кам кардагиям бардору. Дар як ҳафта ду рейс мондагиям. Рӯзи душанбеву сешанбе. Дигар Шереметова бохтар ҳар рӯз рейс нестад. Мақсад чихи пеш ҳар рӯз мехаридем билет, мерафтем, ҳар рӯз дар рейс буд. Ҳозир рейсҳош фақат рӯзи душанбе ҳаст ё сешанбе. Ай рӯзи чоршанбе то якшанбера рейс надорад. Фақат ҳамин ду рӯза рейс аст. Валиҷон ва алайкум салом ака, хуш омадӣ. Раҳмат ака, раҳмат шумо дам барори кор. Саломат бошем. Лайк аҷи қидем. Гап нест бародаро, касе ки лайк мондесин дастотон аҳ дарда набина. Ака Абубакр. Теҷека раҳмат ака, саломат бошем бародар. Бародаро, ина марҳамат кунед, саволоро тез нависен. Саволотона тез бинависен. Гап занем, суҳбат кунем, чахчах кунем. Нарх навои билета шумода тез гап занем. Ана дастгирам кунем бародаро, ядонагӣ лайкорам бумонем. Хоб ози лайкора бинем чанда шуда. Лайко 5 дона лайк шидай. Раҳмат мегим нафаро ки лайк монден. Саломат сарбаланд бошем бародаро. Хуш омадем бародаро. Апа ва модаро ҳаминҷа бошен. Ман ҳама саволотона навистан гирем. Алҳамдулиллаҳ. марҳамат кунем бародарҷоно, саволотон бошад. барори корту дадодар. Гап нест ака Абубакр, саломат бошен бародар. Раҳмат ки медуроин дастгирӣ мекунед. Ака моҳи сентябрда чанд сум бошад? Унука душанбе. Так, ҳозир мебинем. Як дақиқа. Унука душанбе. Сентябрда. Сентябр. Так, моҳи сентябрдан 23300 рубл. 19 душанбе. Фақат рейси
саҳар дай бардору рейсҳои саҳар пеш шаб дам рейс дошт соатҳои 10-20 шабда рейс буд озӣ нестам он рейсҳоро гирифтагиам фақат 7:50 саҳарда мешавад вунуқват душанбе баъзе вақт 8:50 мешавад яхе рейсаш. раҳмат дударҷон, саломат бошин апа. билети моҳи декабр кай фурӯшта мебурад? Так, моҳи декабр ки бошад моҳи сентябрда мебурояд аллакай. Абубакр, моҳи сентябрда 3 моҳ пеш мешада, 3 моҳ пеш бояд бубурояд нархнаво. Ҳамаям шаҳрҳо 3 моҳ пешакӣ аллакай билеташона фурӯхта мегиранд. марҳамат кунед бардоро. бардоро ҳами эфири мо мечаспад ё ин ки чӣ хел аст нависем? абу ваалейкум салом бардор, хуш омадед. ҳами эфир мечаспад намечаспад нависем бардоро, хоҳиш мекунем. салом, кулоб Москва 25 чанд сума?
алейкум салом бародар. 25 июн. агар ҳамин моҳи июна дар назар дошта бошен, так 25 так 20800 рубл бародар. Дамадедов клуб 25 июнда. 24 июнда ҳастай арзонтар 19800. як рӯз пеш 1000 рубл арзонтар. 24 июнда ҳастай рейс. Так 24 ҳастай баъд ҳамин 19 23 22 22 дам ҳастай. 23 дам ҳастай 19800 ёки 27 июн дам ҳастай бародар. 19800. рафтанам да туда мегирам билет додар насиб. майлаш хоб ака насиб кардаги боша. бародари азиз, ба дили пур касе ки билет мегирад, меҳмон бошад, агар ба дили пур билет гирем, билетҳои шуморо ман хеле мафурд мекунам. ягон камбудӣ шид, занг мезанем, ҳамаша ҳал мекунем. ягон хатогӣ шавад агар дар билетон, мекем алҳамдулиллаҳ ози ҳамиқа кор мекунем, ягон хел камбудӣ шидагӣ нест. ҳама клиентҳо даволиам, алҳамдулиллаҳ, худо ба шукр. раҳмат, саломат бошем бародар. як дона лайка бигзорем бародар, даромаден дастгирӣ кунем хеле канали моро. касе ки медурояд, як дона лайка бигзорем бародаро ба хотири дастгирии канал. پانزدهم سپتامبر مسکو دوشنبه. Так, ҳоз як дақиқа бародар. 15 сентябр. Москва душанбе. Так. 15 сентябр. Так, варианти арзонаш айвонуква мешад. 23300 рублей мешад. Акай Абу. хона Тоҷикистон дар киҷо да? Хона дар Душанбе бародарҷон. Акай Абубакр. Душанбе да бародари азиз. хушомадед нафаре ки меҳмонин. авиакасса ҳастай ва тамоми ҷо билет ҳастай метавонед муроҷиат кунед.
10 сентябр, Москва, Душанбе. Так. 10 сентябр майвунука арзонай вариант 23300 рубл бародар. Ами а 1 сентябр то 30 шаб бародари азиз ами 23300. Моҳи августам ами вунука арзонай бародарам. Касе ки агар Москва Душанбе дами рӯзо рафтанӣ бошад, меҳмонӣ мерам хона рафтан. Гап нест бародарҷон, гап нест. Марҳамат кинед. мо ами меҳмон мардими химон меҳмондӯстдору меҳмоннавоза морам ҳамчунин бародар. Марҳамат кинед. Хеле ки мегам меҳмон атои худоа. Так что на марҳамат кинед. Раҳмат калон. Саломат бошед накай абу. Бародар саломат бошед. Бародарои азиз 2 дона лайк монед 10 дона лайк мешавад. ҳозир 8 та лайкай. Касе ки намонда бошад 2 дона лайка бигзорин 10 дона лайк шавад. Комилиҷон ва алейкум салом. Ака хуш омадем. 23 июн Питер Хуҷанд чанд рубл бошад пешакӣ раҳмат. Санкт-Петербург Хуҷанд 23 июн. Озӣ мебинем ака. Санкт-Петербург Хуҷанд 23. Так, 23 июн. Озяда хабар. Так, 27 июнда 25200 рубл мешавад Санкт-Петербург ба Хуҷанд. нархиш анқа 25200. Москва Хуҷанд 30 сентябр. Так, ҳозир мебинем бародар. Москва Хуҷанд 30 сентябр. Так, Москва Хуҷанд 30 сентябр 19200. 19200 бародар. Варианти арзонаш. Ман хонам Колхозобода земляк мешин. Гап нест бародар. Гап нест. Худо хоста бошад. Так, тақрибан 20 минути дигар бардори азиз эфир мекунем. баъд эфирам ҷамъбаст мекунем. хуш омаден. касе ки ҳозир омадеса хуш омаден. марҳамат, саволотон бошад оиди нарх навои билет
мепурсем бардоро. 20 минути дига оз ям эфир даем. касе ки агар навистанда чӣ бугум малол шава хиши навистан надорем, бародари азиз, инаҷа номер мондагия, номери WhatsApp. Метавонӣ ҳозир занг бизан, дар прямой эфир гап бизанем, чақчақ кунем. якам чақчақи бефоида не бародаро. Ба оид ба кор. Билет, нарх нави билет барои ям вобаста ба билет бошад. касе ки мақсад хиши навистан надорад, ина номер телефон бародари азиз, ҳозир ки дар WhatsApp занг зан, гап мезанем. фақат вобаста ба билет бошад. Москва, Хуҷанд, 20 июн. Хуб. Так, Москва, Хуҷанд, 20 июн. июн да Москва, Хуҷанд. оз як дақиқа бародари азиз. июн. июн да 26200 рубл бардар. 26200. Москва, Хуҷанд. Вариант ҳастай. Ака моҳи июлда чанд сум бошад во нуква душанбе. Так, ҳозир мебинем моҳи июл. Так, Москва, душанбе, моҳи июл. моҳи июлда 21500 рубл бародар. 21500 рубл. Варианти арзонаш. Ай ҳам арзонаш. ай дига арзон нест. Сумайя, ва алейкум салом. Сочи, душанбе, моҳи августа бинем. ҳозир мебинем апа. хуш омаден. Як дона лайка бимонед барои дастгирии канал. боз як дақиқа. Сочи, душанбе, моҳи август. Сочи, душанбе. Так.
моҳи август аз сочи душанбе 26700 варианти ҳама арзонаш. Фирдавс Бобоев: салом алейкум додари ҷон. Алейкум салом акаҷон, хуш омадед. 27 июн ая Жуковский душанбе чанд сума? ози мебинем ака. Бистафтами июн да 21700 рубл мешавад акаи Фирдавс. агар ҳамҷо бошен марамат кинед, агар нарх маъқул бошад дар WhatsApp муроҷиат кинед, паспортона рӯй кинед, билетона худам менависем бардоро, баъд илипур муроҷиат кинед. Абубакр: чӣ навигария додар? Навигария ҳамия ака ки билет камтар арзон шидагиай баъди иди Саиди Қурбон. ҳамиқа навигария хубай тамом. Москва Ташкент 20 июн. Москва Ташкент 20 июн. Хуб. 20 июн. Озим мебинем барда. Бардаҷонов, як дона лайки дига монен, ҳами лайкҳои мо 10 та мешавад. Так, 20 июн да 13700. Москва Ташкент. Ана 21 июн да бошад 12500. Москва Ташкент. ҳазор раҳмат, саломат бошед акаи Фирдавс. Алишер: ва алейкум салом. 15 июн да душанбе Жуковский чанд сум? оз мебинем барда. июн душанбе Жуковский. Так, 15 июн да душанбе Жуковский 23000 рублай бардари азиз. ака Алишер 23000 рубл. Ана 20 так, 23000 рубл мешавад. 15 23000 рубл. раҳмат, саломат бошед. ҳами ози айни ҳол ҳози бигем дани мамин хифаҳмутараш муда. билети рафтан омадан почти ягай бардору. ина касе ки ё Тоҷикистон мерава ё ай Тоҷикистон мебиёяд, ам плюс минус нархаш қариб ягай. 1000 рубл, 1500 рубл, 500 рубл фарқ мекунад. ози омадан рафтан як шидагай. 15 июл Жуковский душанбе. ози мебинем. Так, 15 июл. 15 июн. 21500. 15 июл. Фақат рейси Сомонери. Жуков Уралский бо қиматай барда. Уралский авиалини бо қимат мешад. И авиакомпания Somon Air ҳами варианти арзонаш. ака минерални вода душанбе бинед то 5 август. ози минвод душанбе. то 5 август.
Так. Минвод душанбе. Так, 3 август якта рейс аст. Так. 3 август. Дуюм ба 3 август мешавад. 26700 рубл. 5 август ҳам 26700 рубл. Паи Сумайя. Аэропорт чӣ бошад? Аэропорт созай барда. Проверка када ҷавоб метиҳад. Фақат ки проверкаош соз нестай. Чӣ гум? Бисёр проверка мекунад. 3 соат, 2 соат, 4 соат, 6 соат. Любой аэропорт озем хеле Москва омадан. Рафтан да хушрӯ мерем. Омадан ҳам хеле бардоро. Проверкаш сахтай. Бисёр меписанд. Ҳолате мешаванд телефонотонам мебинам бардоро. Проверка мекунанд. Саломат бошед на Паи Сумайя. Я 10 минути дига бардорои азиз эфир кунем, баъд эфира ҷамъбаст мекунем. Чӣ гуфтем бародарҷоно? Я 10 минути дига эфир кунем. Як дона лайк нарасид. Ин лайкҳои мо 10 та шаванд. Я дона лайк нарасидеса. Ман мондум шид. Ҳозир ку бинем ака. Шидак шид гап нест. Зинда бошем бародарҷон. Ами камера раис кунем ами самолёта. Тамошо кунем самолёти Уралский. Брат, панҷума надидем Шеремета Бухтар. Панҷуми кадом рӯз ака? Кадом моҳа? Шумо моҳша гап занед, мо ӯз мебинем. Панҷуми июл Шеремета Бухтар. Панҷум дар рейс нест ака. Ҳафтум мешавад ё ҳаштум дар рейс мешавад? Ҳафтум ё ҳаштумда. Так. 22500 рублей мешавад. Ана и ба пересадка. Прамой рейсуш 26000 шашум ҳафтуми июл. 26000 рублей. 26. Шашум, ҳафтум, ҳаштум ҳамин нарха 26000 рублей. Время омаданаш чӣ хела? Шаб да яка. Шаб мепараем соати 12:20 дар рейс ҳастай. 6:40 мефуроем.
бо ҳастай ҳаштум дар рейс ҳастай соати 11:30 шав мепарем, 5 саҳар да мефуроем да Бухтар. Москва Ташкент 15 то 23 без багаж қати чанд пул? Москва Ташкент 15 то 23 o'zi mebinیم aka. Так, Москва. То 27. Москва. Ташкент. $12,500 мешавад бародар. Ай дига арзона дура. Бе багаж. $12,500 Москва Ташкент. Somon Air бегай или рӯз мепарад. Somon Air аз Жуковский ҳастай рӯзона дорад. Соати 12 да мепарад. Ана ай Домодедов ҳастай, шаб да ҳастай. Баъд аз Жуковский рейси шабам дорад. баъзе вақт соатҳои 1:30 шав мепарад, баъзе рейсҳо дар 2:30 ҳам хеле рейсҳо ҳаст аз Жуковский Душанбе, Somon Air. Рӯзона бошад фақат соати 12 аз Жуковский. Я вақта мепарад тамом. Дига чӣ надорад. Дига вақта намепарад. Ҳамис се вақти парвоз дорад. Мақсад нахи бародарҷон. раҳмат калом. Саломат бошен. Саломат бошен бародари азиз. 2-3 минут пас эфира ҷамъбаст мекунем. бародаро, касе агар билет гирифтанӣ бошад, марамат дар WhatsApp занг занед. Билетона гирифта метиҳем баъди эфир. Ана баъд то 11 шава мо дар WhatsApp-ем, билетотона мегирем, роӣ мекунем. соати кори 11 шава буд мешавад. баъд ай саҳар бо соати 7 кор мекунем. метавонед баъд муроҷиат кунед. соати 7 бародаро. 7 саҳар ба вақти Москва. ба вақти Душанбе не бародаро. як хел бародаро занг мезананд соати 2 авсарида, 3 авсари то 4 авсарида. мақсад занг мезананд. дар ин вақт бародаро мо ҷавоб наметиҳем. фақат аз соати 7 саҳар ба вақти Москва усул. масалан отдихам кардан дар кор. круглосуточный корам намешад ку. ба ҳамин хотир дар ҳар як тай видеомон мегӯем ки бародаро баъди соати 7 усул кор да мешавем. ҳамин вақта метавонед занг занед. лекин баъзе бародаро 1 шавдам занг мезананд, 2 шавдам.
бародари азиз, хайна эфирам ҷанбаст кунем аку оста ана раҳмат ҳаматонда касе ки дуромад лайк монд ҳами дастгирӣ кард канала дастҳое ки лайк мемонен худованд дарда набинад. худованд нигаҳбонтон дар ҳаққи морам дуогӯ бошен. насиб кардагӣ бошад бо эфир сар метем дуроин суҳбат мекунем нарх навои билета гап мезанем. бо ягон хабарҳои нави кишид билет арзон мешавад чӣ хел мешавад ёшам шумода гап мезанем. худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда.